17 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри Турсунзода аз хоҷагии деҳқонии ангурпарварии Ҳоҷи Неъмат дидан намуда, бо намоиши маҳсулоти истеҳсолкардаи хоҷагӣ аз қабили навъҳои гуногуни ангур, мавизи хушсифат, ширинии аз ангур омодашуда, сабзавот ва дигар зироати кишоварзӣ шинос шуданд. ангури шоҳона, президент, ҳусайнии сафед, ҳусайнии сиёҳ, ғалаба, кардинал, пешпазак, аватар, велес ва дигар навъҳо ки ба намоиш гузошта шуда буд, дар хоҷагии деҳқонии ангурпарварии Ҳоҷи Неъмат парвариш гардида, талабот дар дохил ва хориҷи мамлакат ба онҳо зиёд аст. Ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки хоҷагии деҳқонии ангурпарварии Ҳоҷи Неъмат дар ихтиёри худ 100-174 гектар тогзори ҳосилдиҳанда дорад. Дар хоҷагӣ 164 нафар саҳмдор кор мекунанд ки онҳо низ аз 5 то 10 нафарӣ коргар доранд. имсол низ новобаста аз таъсири манфии сардиҳои соли қаблӣ бо истифода аз таҷриба ва усулҳои санҷидашудаи парвариш, саҳмдорони хоҷагӣ ҳосилдилхоҳ ба даст оварданд. ҳосил аз ҳар гектар боғ вобаста ба навъҳо аз 30 то 40 тоннаро ташкил додааст. ин ҷои як лалми буд, аз соли 15 шунонда шудааст. парсол камтар хунукӣ таъсир кард. ин сол аллакай ҳосили фаровон дод. иҷа асосан пештар ин ангури боғи Ҳусайнӣ буд. Камтар хунукида тобовар набуд. талаботи ҷаҳонӣ ба ӯ қадар ҷавобгӯ набуд. мана аз хориҷ чанд намуд ангурҳои босифата намудша оварда, иҷа ба усули пайванд ина зиёд карда ҳосилиша гирифтодем. ана и ангури аватар парсол пайванд кардем. ҳамин сол якум сол ҳосил додааста. аз ин ангур хушк карда айсанҷиш гузарондем ки чил мавиз мешавад. ин айсанҷиш гузашт. 50% ҳосила соли оянда ина хушк мекунем. тогзорро асосан ангури навъҳои ҳусайнии сафед, ҳусайнии сиёҳ ташкил мекард. акнун бинобар талабот ба навъҳои боз ҳам беҳтари ангур, саҳмдорони хоҷагӣ марҳила ба марҳила бо роҳи пайвандкунӣ онҳоро ба ангурҳои велес ва аватар табдил дода истодаанд. барои таҷриба навъҳои дигари баландҳосилӣ низ дар ҳоли озмоиш аст. дар ин қитъаи замин мо пайванди ангура парваришкар шудем. иҷа 4 намуд такпайванд аз хориҷ овардагӣ ҳамна иҷа парваришкар шудем. ҳамин ниҳоло яксолаанд. ҳамин бохор қаламча кардагим. як солда афзоиш карда то 2 метр. афзоиш бисёр баланд. ҳатто ки дар дуруни боғ соягӣ дашунонем. и афзоишиш бисёр нағз. и барои чӣ? дар мамлакати Аврупа бисёр заминашон бо касали филексир касал шуда. ин касали ҳамин хел ки дарахти ангурро қоқ мекунад. дар замини мо ҳамин касали пайдо шавад. аз ҳозир мо гузаштем ки куҷое ки боғи нав мекунем, аввал ана ина мешунонем. ҳамун пайванди ангура мешунонем. баъд як сол пас вайда пайванд мегузаронем. ҳамин қатъи дилпур боғ мешавад ки ина ҳатман кардамонан лозим. аз фаровонии навъҳои ангури аватар ва кардинал ки ҷамъоварии он низ дар хоҷагӣ идома дорад, аён аст ки ин навъҳои воридотӣ аллакай ба иқлим мутобиқ шуданд ва ҳосили баланд дода истодаанд. муассиси хоҷагии деҳқонии ангурпарварии Ҳоҷи Неъмат деҳқони бо таҷриба ва токпарвари шинохтаи ҷумҳурӣ Неъмат Усмонов мебошад. ҳамасола чун мактаби таҷриба дар ин хоҷагӣ машғулияти амалии саҳроӣ барои дигар ангурпарварон ташкил ва баргузор карда мешавад. ҳадаф аз роҳандозии ин тадбир амалан хубтару беҳтар аз худ намудани нозукиҳои бунёди боғу тогзор буда, ба ин восита барқарор ва васеъ кардани боғҳои ангур дар мамлакат мебошад. ҳар боре ки муҳтарам пешвои миллат дар хоҷагии мо ташриф меоранд, мо хурсанд мешем, бо ҳаракат мекунем ки бо аида зиёд кунем ҳосилнокира. навъҳое ки гуногун бо як ҳаракат кунем, биёрем, зиёд кунем.
роҳбарияти шаҳри Турсунзода ва хоҷагиҳои деҳқонӣ он бо истифода аз ҳузури раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ таъкид доштанд, ки пойтахти кишварро дар 4 фасли сол бо тамоми маҳсулоти кишоварзӣ таъмин мекунанд. барои ин тамоми имкону захираҳо мавҷуд аст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур доданд, ки миёни шаҳри Душанбе ва шаҳри Турсунзода ва ноҳияҳои водии Ҳисор барои таъмини аҳолии пойтахт бо маҳсулоти хушсифат қарордодҳои лозима баста шавад. дар инҷо дар ин мактаби бузурги профессор Усмонов имконияти дар инҷо санҷиш гузаронидан, бо ҳамроҳи олимон ва хулоса баровардан хусусиятҳои ҳосилнокии онҳо, устувории онҳо ба хушкӣ, устувории онҳо ба касалиҳо, хусусиятҳои хушккунандани онҳо, ё ки интиқол кардани онҳо, ё нигаҳдории онҳо, ё ки бо тари тоза фурӯхтани онҳо дар бозорҳои дохилӣ, ин омӯзиш гузаронда мешавад ва тавсия карда мешавад, ки ҳамин кор дар ин ҷо аллакай оғоз ёфтагааст. фикр мекунам, ки дар ояндаам он давом медиҳад ва барои баланд бардоштани гуногунии биологии ангур дар Тоҷикистон саҳм мегузорад. ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки соли ҷорӣ дар баробари таъмини бозори дохилӣ 30% ҳосили умумии боғҳо содир гардида, ин раванд идома дорад. бо мақсади беталаф нигоҳ доштани маҳсулот ва дар ҳама фаслҳои сол ба мардум пешниҳод кардани ангури тару тоза, дар ҳудуди хоҷагӣ сардхонаи замонавӣ бунёд гардида, ғунҷоиши он 700 тоннаро ташкил медиҳад. дар ин сардхона низ ба қадри кофӣ ангур нигоҳдорӣ мешавад. барои ҳосили баланд гирифтан, албатта пеш аз ҳама ин агротехник парвариш ва аз хусусиятҳои биологии худи наву намуд вобастагӣ дорад. дар ин ҷо ҳамин навҳое ки серҳосили ҳамин истеҳсолӣ ба роҳ монда шудааст ва ҳосили ҳозир гирифтаашон ҳосили дар бисёр навҳо ҳосили миёна аст, дар бисёр навҳо ҳосили потенсиалӣ дорад ва фикр мекунам, ки дар оянда хусусиятҳои биологии онҳоро омӯхта дар асоси тағйир додану бо тари инноватсионӣ парвариш намудани навҳои наве ки омӯзиш мегузаронанд, ҳосилнокии потенсиалӣ ба даст гирифтан мумкин аст. чунки ҳосилнокии потенсиалии ин ангурҳо то 100 тонна аз як гектар аст. ҳозир инҳо ба сои миёна 30-35 тонна то 50 тонна ҳосил гирифта истоданд аз як гектар. таҷрибаи наве ки таи солҳои охир дар хоҷагӣ ҷорӣ шудааст, хушк кардани ангур мебошад, ки бо риояи технологияи махсус амалӣ мегардад. имсол низ ҳамдорони хоҷагӣ аз 40 тонна ангури тару тоза 10 тонна мавизи хушсифат истеҳсол намуданд. ба пешвои миллат иттилоъ доданд, ки агар саҳмдорони хоҷагӣ солҳои қаблӣ асосан ангури нави ғалабаро хушк карда ба хориҷи кишвар ва бозорҳои дохилии ҷумҳурӣ мебароварданд, имсол ба таври таҷриба ангури навҳои велест, президент ва аватарро хушк намуданд. хоҷагидорон нақша доранд, ки дар оянда ба таври васеъ хушккунии ангур аз навҳои аватар ва велесро ба роҳ монанд. аз ин нави ангурҳо мавизи хушсифат ба даст оварда шудааст. бо коркарди ангур ва истеҳсоли мавиз самараи иқтисодӣ зиёд гардида, дар баробари таъмини аҳолӣ бо ҷойҳои иловагии корӣ даромади бештар ба даст оварда мешавад. аз 4 килограмм ангури тару тоза 1 килограмм мавизи хушсифат ҳосил мешавад. мавизи истеҳсол гардида то 100 сомонӣ ва баъзе аз навҳо аз ин бештар харидор дорад. мавиз бо ду усул офтобӣ ва соягӣ омода карда мешавад. бо назардошти иқлим ва шароити мусоиди кишвар, заҳматкашони хоҷагии деҳқонии ҳоҷӣ Неъмат усули офтобиро интихоб намуданд. ба ақидаи онҳо мавизи дар офтоб хушк шуда назар ба усули соягӣ зудтар омода мегардад ва хуштаъму босифат аст. ҳадафи ба роҳ мондани хушкнамоии ангур бо чунин усул рақобатпазир гардондани маҳсулоти ватанӣ ва роҳ ёфтан ба бозорҳои ҷаҳонӣ мебошад. با حساب میانه از 4 کیلو انگور 1 کیلو مویز خشک میشه. این انگور اگر 8 سومانی فروشیم 32 سوم به توری میگیره. اینا مویزشه و فروشیم کمی کم 60-70 سومان کارکر کرده اینا با رنگ داده فروشین، اینا از 100 سومان زیاد گرفتنش ممکن. ما همینه برای ماندیم که یک قسم حاصله با بازاری داخلی، یک قسم حاصله صادرات کرده، یک قسمش مویز کرده، با یک قسمش به سردخانه مانده. مقصد که حاصل به دست آوردیم این اسراف نشود، نتیجهش بسیار نقص.
яке аз самтҳои дигари фаъолияти хоҷагӣ ниҳолпарварӣ мебошад. дар 0,35 гектар замин парвариши ниҳоли дарахтони ороишию сояфкани нодир ва мевадиҳанда ки ба иқлими тоҷикистон мувофиқ мебошад ба роҳ монда шудааст. бо роҳнамоиҳои сарвари давлат ва ҷиҳати дастгирии сиёсати инсондӯстонаи пешвои миллат, роҳбарияти хоҷагии ангурпарварии ҳоҷӣ Неъмат дар амалӣ кардани амалҳои хайр низ саҳми назаррас дорад. хоҷагӣ дар бунёду навсозии роҳу пулҳо, корҳои соҳилбандӣ, таъмир ва сохтмони муассисаҳои таълимӣ ва ободонии маҳал саҳм мегузорад. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо натиҷаи заҳмати боғдорон бо хоҷагидорон суҳбати самимӣ ороста барои истеҳсоли навъҳои ангур, ҷорӣ намудани усулҳои нави парвариш, марҳила ба марҳила коркарди бештари ангур, таъсиси иловагии ҷойҳои нави корӣ, таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти хушсифати кишоварзӣ ва боло бурдани иқтидори содиротӣ, анҷоми корҳои хайр ва ҳиссаи назаррас гузоштан дар ободонии як гӯшаи диёр ба саҳмдорон ва роҳбарияти хоҷагӣ изҳори сипос намуданд.